Ва як саволи дигар: имрӯз ба ҳама маълум, ки дар қариб ҳама давлатҳои аврупоӣ як қонуни меҳрубонона доранд барои забҳ кардани мол ва пеш аз он ки забҳ кунанд, қувваи барқ аввал истифода мекунанд барои гаранг кардан ё ки барои куштани чорво ва баъд аз он забҳ мекунанд. Аммо дар баъзе аз ин гуна корхонаҳо мусалмонҳо кор мекунанд ва мегӯянд, ки мо вақте ки корхонаро корашро оғоз мекунем, ба бисмиллоҳ ан ҳамон тугмачаро пахш мекунем, яъне ки тугмачаи ҳам барқро пахш мекунанд. Аввал бо қувваи барқ мекушанд ва баъдан забҳ мекунанд. Ин гуна мол, ин гуна гӯсфандҳо ё ин чорво ҳалол аст ё ҳаром? Ман дар як нуқтаи суоли шумо ҷавоб мегӯям. Гуфтед, ки мақсад меҳрубонона. Мисли онҳо мегӯянд, меҳрубонона, бале. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро Аллоҳ таоло васф кард, ки раҳматал лил оламин. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам меҳрубонӣ аз ҷониби Аллоҳ таоло барои тамоми олам ҳастанд, ҳатто барои чорводорҳо ҳам. Бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки дар ҳаққи олим ҳам, ки меросхӯри пайғамбар аст саллаллоҳу алайҳи васаллам, тамоми ҳатто мӯрчаҳо дар сӯрохиҳояш, моҳиҳо дар об истиғфор мепурсад. Барои чӣ? Барои он ки воқеан Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам меҳрубонӣ барои тамоми олам буданд. Аз ҷумла гуфтанд, ки ва иза забаҳтум фаахсину зибҳа, вақте ки шумо забҳ мекунед, чорворо мекушед, чорворо роҳат кунонед, гуфтанд. Ва валюҳидда аҳадукум шафрата, яке шумо кордашро тез кунад, гуфтанд. Валюриҳ забиҳата, забиҳаи худро роҳат кунонад. Ин далолат мекунад, ки роҳати забиҳа дар корди тез аст. Бинобар ин бо қувваи барқ куштани ҳайвон нодуруст аст, барои он ки хун намебарояд, он ҳаром аст. Бо қувваи барқ зада куштан ҳаром аст, бояд хун ҷорӣ шавад. Ва беҳтарин роҳе ки чорво забҳ карда мешавад, ин роҳи буридани гулӯ аст, ки ба ин восита хун бо шиддат мебарояд ва ҷони ҳайвон ба осонӣ мебарояд, ӯ роҳат мекунад.